Масъалаи якуми Олимпиадаи даставии шаҳри Душанберо дида мебароем. Масъалаи А. Ҳаракати чарх. Дар ин масъала саволҳои гуногун оиди ҳаракати чархе дар ҳамворӣ зери суол бурда мешаванд. Барои ҷавоб додан ба баъзе саволҳо саволи ҷавоби саволҳои қаблӣ низ муҳиманд. Бинобар ин саволҳоро бо тартиб ҳал кунед. Саволҳо каме дар дигар усул оварда шудаанд. Бинобар ин фикр накунед, ки онҳо хеле мушкиланд. Баръакс, ин саволҳо хеле осонанд ва якчандтои онҳо ҳатто бо як формулаи оддии мактабӣ ҳал карда мешаванд. Агар шумо бо диққат онҳоро хонед, пай мебаред, ки онҳо хеле осонанд. А1. Фарз мекунем, ки чархе бо шуои, яъне шуо радиус мешавад, бо шуои r мавҷуд аст, ки маркази он нуқтаи О маҳкам карда шуда, худи чарх бо суръати кунҷии омега чарх мезанад. Нигоҳ кунед. Ин маълумот буд. Яъне як чарх дорем, ки нуқтаи О маҳкам карда шудагиай ва худаш бо суръати кунҷии омега чарх мезанад. Мунтазам. Мунтазам гуфтагӣ аст, ба фикрам. Мунтазам чарх мезанад. Вобастагии суръати хаттии ҳаракати нуқтаҳои чархро аз масофа то маркази чарх v аз r, яъне вобастагии суръати ягон нуқтаи c-ро аз масофа то маркази чарх, яъне то маркази чарх ягон r масофа, ана ҳамин суръат v аз r ёфта шавад. R ёбед ва нигораи, яъне ва графики онро созед. Графики v аз r-ро месозем. Нигоҳ кунед. V аз r, нигоҳ кунед, ҳамаи чарх мунтазам бо суръати кунҷии омега и тараф буда. Бо суръати кунҷии омега чарх зада истодааст. Барои ҳамин v аз r баробар мешавад ба омега зарби r. Ин формулае, ки дилхоҳ мактабхон дарҷа медонад. V баробари омега зарби r. Агар ҳамин r-мон ба r баробар шавад, яъне ина r бошад, яъне суръати, агар гӯяд, ки ягон нуқтаи А-ро ёбед, ки дар худи охири чарх ҷойгир аст, мешавад, ки v баробар аст ба суръати нуқтаи А баробар мешавад ба омега зарби r. Ана графики вобастагӣ ира мега созеда, гӯед, ки дар ин нигора коэффисиенти моилии график ба кадом бузургии физикӣ мутаносиб аст. Инаи v дорем, инаҷа r дорем. Мебинем, ки v аз r хаттиай. Яъне барои ҳангоми r баробари нол будан v ҳам баробари нолай, ҳангоми r баробари r будан қимати максималии r хурди мо r калонай. Яъне r дар ҳудудҳои дар ана ҳамин ҳудудҳо тағйир меёбад. Пас v дар ҳудудҳои дар ана ҳамин ҳудудҳо тағйир меёбад. Ҳамин хел аст? Барои ҳамин барои қимати максималии радиус қимати омега r калон ҷойгир аст. Дар ана ҳаминҷа графикмон ба охир мерасад ва ҷаш боша хаттиай. Ана коэффисиенти моилӣ, яъне угловой коэффисиент меган, ам хеле буд ба забони русиш, шояд шудаст, ки инҷа ба тоҷикӣ. Ҳа, коэффисиенти моилӣ ин мешавад, ки нисбати катети муқобили ана ҳамин кунҷ ба катети часпида, яъне омега r тақсими инҷа чи r ай. Ана ҳамин коэффисиенти ана ҳамин кунҷӣ мегӯем, к баробар ба омега r тақсими r. R буд, омега не. Ин мешавад, ки омега коэффисиенти моилии ана ҳамин кунҷ ин мешавад омега. Фаҳмидед? Тамом, ин ҳамин масъалаи А. Масъалаи А чор ҷавоб дошт, хато накунам агар. Якта график, якта инаи v аз r, баъд дар ин нигора вобастагиро мо сохтем. Инчунин вобастагии кунҷи гардиш аз вақт фи аз т ин баробар мешавад ба омега зарби т, барое ки ҳаракат мунтазамай, шитоб нест, шитоби кунҷӣ. Тамом, ин ҳами қадар. Роҳи тай карда агар фи нол баробари нол бошад, яъне инҷа мо мегӯем, ки ҷамъи фи нол, не ки фи нолмон баробари нол ай, барои ҳамон омега т и баробари нол. Л нолам баробари нол ай, яъне нуқтаи А ё ки инҷа чӣ гуфтааст. Инчунин вобастагии кунҷи гардиш аз вақт роҳи тай кардаи нуқтаи А дар камон. Инҷа як нуқтаи А нишон додагиай, дар расм дар боло нишон додагиай. Дар камон роҳи тай кардаашам мега аз вақт L аз T. Менависем L аз T, аз формулаи кунҷ истифода мебарем, баробар ба Фи аз т зарби r и баробар мешавад ба омега т r ё ки омега r т. Ина L баробари омега rt ё ки просто L баробари v зарби t мешавад, v мон омега r ай. Барои ки нуқтаи А ҳай, вай уже то маркази чарх масофаш r калон ай. Ҷавобҳоро бо воситаи омега, r ва t ифода кунед. Даже гуфтагием, ки ҷавобҳоро бо воситаи омега, r ва t муқоиса кунед. Хай. Баъзе ҷавобҳо метавонанд ҳама ин бузургиҳоро дар бар нагиранд. Мисол, наи омега rt дар инҷа ҳастай, дар ин инҷа нестай r-ш. То баъзе ҷавобҳо метавонанд, ки омега rt ра ҳамаша надошта бошад. Хай, и А1 буд. А2. Мера? Разбирать кардӣ? Тамом? Малиш, хай, памон бахт. Мал. Хай, рафтем дальше. Иҷаш мегӯяд, ки агар ҳамин чарх собитшитоб бо шитоби кунҷии эпсилон е е эпсилон ҳаракат кунад ва омегаи нол баробари нол бошад, пас вобастагии суръати хаттии ҳаракати нуқтаҳои чархро аз масофа то маркази чарх ва аз вақт, яъне v аз r t ёбед. Яъне ана ҳамин суръата аз r бо инчунин аз ҳисобе ки ҳаракат собит шавад, бо аз вақт, барои ки суръат оҳиста оҳиста зиёд мешавад, ёбед. Вобастагии кунҷи гардиш аз вақт, фи аз т, роҳи тай кардани нуқтаи А дар камон аз вақт, L аз т, суръати ҳамин нуқта аз вақт, суръати ҳамин нуқтаи А, суръати нуқтаи А аз вақт, и осонай. Ҳангоми фи нол баробари нол, инаҷа фи нол баро омегаи нол баробари нолай, фи нолам баробари нолай, L нолам баробари нолай, барои ки ба мо шартҳои ибтидоӣ заруранд. Беувво мо наметавонем, ки 100% бигӯем, ки ҳамин хел ҳаракат мекунад. Ҷавобҳоро бо воситаи эпсилон r калон, r майда, t ифода кунед. Баъзе ҷавобҳо метавонанд ҳама ин бузургиҳоро дар бар нагиранд. Бо ҳамон гап. Тамом. Мо менависем. Ина нуқтаи А ё ки дили хоҳ нуқтае, ки дар инҷа ягон нуқтаи С. Инҷа то инҷара R ай. Суръати ана ҳамин нуқта дар ягон лаҳзаи вақт, дар ягон лаҳзаи муайяни вақт и баробарай ба суръати ана ҳамин нуқтаи С дар ягон лаҳзаи вақт и баробарай ба омега дар ана ҳамон лаҳзаи вақт зарби R. Омега дар ягон лаҳзаи вақт, мо медонем, ки ҳаракат агар собитшитоб боша, дар ҳаракати собитшитоб агар хеле ҳаракат дар як самт бошад, баробар v нол ҷамъи at ай ку. Дар инҷа ҳам фарқ дорад, ки омега баробари омегаи нол ҷамъи эпсилон т. Тамом. Омегаи нол мо нолай, пас эпсилон т. Дар инҷа мемонем, мешавад, ки эпсилон т r. Ин мешавад, ки ана ин чиз. Фаҳмо? Бо чӣ гуфтааст? Фи аз т. Фи баробари ранги формулаи вай x баробари x нол ҷамъи v нол x t ҷамъи ax t квадрат тақсими ду. Мо дорем фи баробари, неҷада менависем. Фи нол мо нолай, омегаи нол мо нолай, ам дар ҷои амон дар ҳаракати чархзананда шитоби кунҷӣ эпсилон т квадрат тақсими ду. Ина. Тамом. Бо чи ай? Бо L аз T. L аз T мон осон ай. Мо медонем, ки L баробар аст ба фи зарби R, R калон. И L аллакай аз нуқтаи А ра гуфтааст, аз аз дили хоҳ нуқта не, ай нуқтаи А. Барои ҳамон R мон R калон мешавад. Ина барои нуқтаи А. Роҳи тай кардани нуқтаи А дар камон аз вақт. Ана ҳамин чиз. Фира мемонем, эпсилон R ҳам пешаи T мемонем, R T квадрат тақсими ду. Ина як ҷавоби дигар. Ира ёфтем, ира ёфтем. Суръати нуқтаи А аз вақт осон аст. Суръати нуқтаи А аз вақт и баробар ба омега зарби R. Омега чи ай? Омегамон. Омегамон чӣ мешавад? Эпсилон Т, эпсилон Т R ё ки эпсилон R Т. Мо кӯшиш мекунем, ки Т дар охирон бошад, барои ки V аз Т вобаста аст. Яъне ҳар ҷо доимӣ зарби Т. Баъзе ҷавобҳо ане ай дурам кор кардем, дидем. Ай се: нуқтаи маҳкам кардашударо ҳамчун ибтидои координата қабул кардан. Ҳамин ай се як ҷои нозукак дорад, ки вай осон аст. Мегӯяд, ки нуқтаи янами маҳкам кардашудагира, яъне нуқтаи ора Ибтидои координата қабул карда, тири ОХ-ро бар тарафи рост, худи гуфтагиад аҷай. Не ОХ. Тири ОY-ро ба боло, рост ба боло, не ОY. Равон кунед. Нигаред ба расм. Инҷа расмам ҳастай. Расми ана ҳамин масъала, ина дар инҷа дода шудагиай. Мо хай дар рӯи наворам мемонем. Ёшед. Ин дафъа ҳаракатро мунтазам, бо ҳаракат мунтазам, бо суръати кунҷӣ омега пиндоред. Бо омега не, ки ин тарафай омега. Ва вобастагии проексияи нуқтаи А-ро дар тирҳои ОХ ва ОY аз вақт ё мегӯяд, ки проексияи нуқтаи А-ра, вобастагии проексияи нуқтаи А-ра дар тирҳои ОХ ва ОY ёбед. Фарз мекунем, ки о X аз T ва Y аз T-ро, X аз T ва Y аз T и проексияҳои нуқтаи А дар тирҳои координатиянд, ки дар лаҳзаи додашудаи вақт ифода мекунанд ҳаракати ана ҳамин нуқтара, ҳаракати проексияи нуқтара, ҳаракати ҳамин нуқтара. О, фарз кардем, ки инҷа ягон нуқтаи А ҳастай, камтарак и тарафтар мегирем. Айнда? Овоз. Ах, хай намегӯй. Фарз кардем, ки дар ана ҳаминҷа ягон нуқтаи А дорем. Нами нуқтаи А. Ҳамон нуқтаи А дар ягон лаҳзаи вақт ба кунҷи, ба кадом кунҷ гардиш мекунад? Ин инҷа, айҷа то инҷа чи? Ҳаракат мунтазам ба кунҷи омега Т. Ҳам хел аст? Чи баробар омега Т гардиш мекунад. Проексияш дар тири X ина инҷа мешавад X. Дар тири Y ина инҷа мешавад Y. X, нигоҳ кунед, X-а дидем? Ин инҷа ҳам X-а, ё ки инҷа омега Т бошад, инҷа ҳам чи? Омега Т. X тақсими R чӣ мешавад? X тақсими R синус X муқобили омега Т. Синуси омега Т. Анҷа X аз Т-ра меёбем, ки и баробар буда ба R зарби синуси омега Т. Мебинем, месанҷем. Мо медонем, ки дар лаҳзаи Т баробари нол будан, баъд инҷа гуфтагие, ки мавқеи аввалаи ин нуқта, яъне дар лаҳзаи Т баробари нол нуқта дар ана ҳаминҷа будагие. Фаҳмо, барои мо ҳараката аз ҳаминҷа шурӯъ мекунем ва бояд муодилаи мо, x-и мо ҳангоми дар ҷои Т нол мондан ба нол баробар шавад, ки ҳамин хел мешавад. Барои ки синуси нол нолай, нол зарби R нол, x мо дар лаҳзаи нол R мешавад. Аки Y мо чи? Y, нигоҳ кунед. Y тақсими R ин мешавад косинуси омега Т. Пас Y аз Т баробар мешавад ба R косинуси омега Т, ки дар лаҳзаи авваламон бояд Y мон ба R баробар шавад. Ҳа? Бояд ин дар ин ҷа буд ку? Ба R баробар шавад. Пас дар ҷое ки нол мемонем, косинуси нол якай, як зарби R R мешавад. Яъне Y ки ҳангоми нол будани вақт ин мешавад R. Яъне ҳамин муодилаҳо ба ҳамин ҳаракати мо мувофиқат карда истодаанд. А4 мегӯяд, ки акнун тасаввур кунед, ки чархиш вуҷуд надорад. Чархиш нест, омега нест. Нуқтаи О озод кард. Ин нуқта инҷа маҳкам буд, не ки озод карда шуд. Фаҳмидед? Яъне фарз мекунем, ки чархи мошин буд. Фаҳмидед? Дар ягон нуқта маҳкам буд ва просто чарх мезанонданд. Ана ҳамин чархи мошин аллакай дар худи мошин қарор дорад, часпондагия дар мошин. Озод карда шудааст ва чарх дар самти ОХ ҳаракати пешраванда мекунад. Не ки чарх тов намехӯрад. Фақат чӣ кор мекунад? Как будто мошин тормоз ҷиқидагиай, чарх ҳамаи нуқтаҳош бо як суръат ба як самт рафта истанд. Фаҳмидед? Ин ҳаракатро мегӯянд ҳаракати пешраванда. Ҳаракати пешраванда ҳаракатест, ки дар давоми ана ҳамин ҳаракат дилхоҳ нуқтаи ана ҳамин ҷисми сахт агар мо пайваст кунем, ба худ худи ана ҳамин хате, ки ҳамин нуқтаҳоро пайваст мекунад, ба худ параллел мемонад. Камтар қин гуфтам, не ки ина инҷа суръат шуд, агар v боша, инҷа ҳам v ҳай, ҳама чархиш вуҷуд надорад. Ай ҳама дар пункти осонаш ҳамин буд. Дилхоҳ нуқта ба як самт бо як суръат ҳаракат мекунад. Мегӯяд, ки суръати маркази чарх ба мисли суръати дилхоҳ нуқтаи дигари он ба v баробар аст. Суръати маркази чарх ба мисли суръати дилхоҳ нуқтаи он ба v баробар аст. Вобастагии x ва y аз t-ро дар ин маврид ёбед. Мегӯяд, чӣ хеле ки ҳамонҷа буд, ҳамин хел, фақат вобастагии x аз t. Мо медонем, ки x аз t ай нуқтаи а-ра мегӯянд. Суръати маркази чарх дар шартҳои пешина мо нуқтаи А-ра гуфтагӣ буд. Яъне дар ин ҷо ҳам мегӯяд, ки вобастагии x аз t ва y аз t-ра, ки дар ин ҷо мо ёфтем, меёбем. Нуқтаи А-ра бинед, ки бо ҳамин самт бо суръати v меравад. Ва тири x дар аввал чӣ буд? Нол буд, баъд бо ягон суръати v меравад, яъне x баробари x нол нолай vt. Ина. Ай ҳам осонтарин пункт. X аз t мон мешавад vt. Y аз t мон. Чархиш ки вуҷуд надорад, тири y ра як хел меравад и. Фаҳмидед? И баробар ба r, баробар ба констант тағйир намеёбад. Фаҳмо? Ин ай буд А1 то А4. Дар ин пунктҳо то А1 то А3 ра мо фақат ҳаракат оҳ. Иҷа намегӯяд, ки ай ара. Дар ин шарт гуфтааст, ки вобастагии x аз t ва y аз t-ро дар ин маврид, яъне ҳамин x аз t ва y аз t, ки мо дар А3 ёфтем, ҳамира аллакай дар барои ин ҳолат биёбем. А4 инаҷа дар як А5 и А4 буд. Чӣ тавре ки пай бурдед, мо дар қисматҳои аз А1 то А3 танҳо ҳаракат чархзанандаи чархро омӯхтем. Фақат ҳаракат чархзананда буд. Дар қисми А4 бошад, ҳаракати пешравандаи онро. Дар қисми А4 фақат ҳаракати пешраванда. Анак, нигоҳ кунед. Ҳаракати ҳамвор, анак, нигоҳ кунед. Акнун ҳаракати ҳамвори онро дар шакли умумитар дида мебароем. Дар яъне иҷа гуфтагия, ки дар баъд аз ҳамин А4, яъне дар А5 мо ҳаракати ҳамворро мебинем. Ҳаракати ҳамворро метавон ҳамчун якҷоякунӣ, яъне комбинатсияи ҳаракати чархзананда ва пешраванда тасаввур кард. Яъне мо метавонем, ки ҳаракати ҳамворро бигӯем, ки ин ҳаракати чархзанандае, ки нуқтаи О сахт кардагиаст, плюси ҳаракати пешравандае, ки ҳамаи нуқтаҳо ба як тараф бо як суръат мераванд. Ҳар ди ҳамин ҳаракатҳо агар ҷамъ шаванд, ҳар ди ҳамин ҳаракатҳо агар ҷамъ шаванд, ин баробар мешавад ба ҳаракати ҳамвор. Ҳаракати ҳамвор, яъне ҳаракати ҳам пешраванда, ҳам чархзананда. Яъне давом шуда гуфтагия, ки яъне ҳамзамон чарх ҳам дар ҳаракати чархзананда ва ҳам пешраванда ширкат мекунад. Ҳаракати чархҳои мошин ё велосипедро дар ин ҷо мисол овардан мумкин аст. Фаҳмидед? Яъне чархҳои мошин чӣ хел ҳаракат мекунанд ва чархҳои велосипед. Дар инҷа фақат мо соиша, соиши лағжиша ба эътибор намегирем. Фақат чархиша ба эътибор мегирем. Ана А5. Акнун чарх ҳаракати ҳамвор мекунад, дар А5 мега. Яъне бе лағжиш дар рӯи ҳамворӣ мечархад. Нуқтаи А дар системаи сарҳисобӣ бо маркази чарх алоқаманд бо суръати кунҷии омега мунтазам чарх мезанад. Мегӯяд, ки нуқтаи А, анҷа уже ҳамворӣ дорем. Тир x ҳамон тараф. Хайр, ҳаминҷа нуқтаи А. Мегӯяд, ки нуқтаи А нисбат ба системаи сарҳисобӣ бо маркази чарх алоқаманд. Мо медонем, ки маркази чарх бо ягон суръати муайян пеш рафтеста. Фаҳмидед? Нисбат ба ана ҳамин худи нуқтаи А бо суръати омега чарх мезанад. Фаҳмо? Дар системаи сарҳисобӣ бо маркази чарх алоқаманд бо суръати кунҷии омега мунтазам чарх мезанад. Вобастагии x аз t ва y аз t-ро дар ин маврид нисбат ба системаи сарҳисобӣ бо замин алоқаманд ёбед. X аз t ва y аз t, яъне нуқтаи А-ра нисбат ба замин бояд мо ёбем. Пас мо мегӯем, ки мо як формула гузашта будем, на хеле S баробари S нисбӣ ҷамъи S баранда. Яъне кӯчиши ҷисм дар системаи сарҳисобӣ, кӯчиши ҷисм дар системаи сарҳисоби К штрих алоқаманд ҷамъи кӯчиши системаи К штрих нисбат ба К баробар аст ба кӯчиши ҷисм дар системаи сарҳисоби К. Агар ба забони оддитар гӯем, агар шумо дар дохили автобус 1 метр бирен, автобус худаш нисбат ба замин 2 метр бирад, шумо нисбат ба замин 3 метр рафтагин. Ҳарча ҷамъ мекунем, агар ба як самт бошад. Фаҳмидед? Ҳаминҷа ҳам хелай. Пас мо медонем, метавонем, мо аллакай ёфтем, ки нисбат ба маркази чарх нуқтаи А x чӣ хел мешавад. Ина. Нисбат ба маркази чарх кишид, x ки иҷа буд, дар ин система, дар ин пункт аллакай мешавад x штрих. Яъне худи маркази чарх ҳам мо мегӯем системаи сарҳисобе, ки бо маркази чарх алоқаманд, К штрих. Фаҳмо? Гӯш кун, ки чиро там намекунам. X штрих баробари r синуси омега t. Нигоҳ кунед, зури ҳамин масъала дар чия, ки шумо аз ҳар як чӣ агар хушрӯ бихонед, ёд мегиред. Мо инро аллакай бироварда будем. Ин дар системаи сарҳисобӣ бо маркази чарх алоқаманд ҳама хел буд. Ана худи маркази чарх дар системаи сарҳисоби бо замин алоқаманд ина хеле меравад. И дар инҷа аллакай мешавад x нол. Дар ҷои v аллакай дарҳол мемонем омега r t. Не, бо суръати омега r меравад. Фаҳмидед? Омега r ак чархзанандагиша не мо чӣ шавад? Ана мо метавонем айҷа ай ҳарди ё x ахча ҳосил кунем, ки x штрих, яъне и нисбӣ ҷамъи баранда омега r t ҷамъи r синуси омега t. Ана яъне бо x баробари x аз t. Y чӣ хел мешавад? Y баробари, азбаски маркази чарх нисбат ба тири y бо ягон суръат намеравад, барои ҳамо дар системаи сарҳисоби бо замин алоқаманд ва бо худи маркази чарх алоқаманд y мон мешавад ки худи ҳамо y штрих. Ин мешавад ки просто r косинуси омега t. Фаҳмидед? И ай панҷ буд. Ай шаш мегӯяд, ки аз натиҷаҳои масъалаи пешин, яъне аз ан ҳамин натиҷаҳо истифода бурда, вобастагии проексияи суръати нуқтаи а, яъне vx аз t ра биёбем ва vy аз t ра. Мо метавонем, ки ҳосила гирем ай ё ки метавонем, ки мумкин беҳосила ҳам шава, мебинем. Суръати нуқтаи а и баробарай ба ҳаракати пешраванда намекунад, именно нуқтаи а. Инаҷа ягон нуқтаи дигарам мегирем. Нуқтаи а фарз кунем иҷа омада. Дар иҷа аллакай нуқтаи а нисбат ба марказ як хеле суръат дорад, суръати расанда ба давра, суръати чархзананда дорад, омега r дорад. Як суръати дигар дорад, пешраванда. Суръати пешравандааш ҳам чия? Омега r ай. Суммаи ҳарди ана ҳамин суръатҳо, яъне натиҷаи ана ҳамин суръатҳо мешавад, ки суръати ана ҳамин нуқтаи а. Не ки мо бояд ира дар тири x проектировать кунем. Ҳаминро дар тири y проектировать кунем. Мебинем, ки омега r дар любой ҷо боша, ин аҷа дам боша, ҳамон тарафай а и перпендикуляр ина хеле. Омега r ягон бор дар тири y проексия надоштааст. Фаҳмидед? Барои ҳамун дар тири y агар дарҳол бинависем, ин мешавад фақат суръати ана ҳамун чархзанандаи ҳамин проексияи суръати чархзананда, ки яъне ба ҳамун чиз баробар мешавад. Кани ҷа мо бировардем проексияи ана ҳамира мо дар тири y, инаи омегамона, инаҷа омега t ай. Фаҳмидед? Омега r дидем? Омега r ба расанда равонай, ҳам хел аст, расанда қати равонай. Омега r ихе равонай. Проексияша дар тири y, дар тири x ки биёвем, чӣ мешавад? Ин 90 градусай, ин 90 минуси омега t, и омега t, инаи омега t ай. Аҳо, хел дуруст. Дар тири x мешавад косинус, дар тири y значит синус. Омега r проексия мешавад омега r синуси омега t. Не, ай расм ҳосил кардем беҳосила. Ака ҳосила қати агар бигем, vy баробари ҳосила мегирем ай y, ай нами r меброяд, ай ҳосила ай косинуси омега t омега меброяд, ай косинус чӣ мешавад? Минуси синус. Мо айта ба эътибор нагирифтем. Проексияи омега r чӣ мешавад? Ина хел мешавад дар тири y, против тири y мешавад, барои ҳамонҷа минус дорем. Устод, омега квадрат намешавад? R буд, омега биромад просто. А vx боша бо ҳам хел vx мешавад, ки омега r косинуси омега t бо плюси дар системаи сарҳисоби бо чӣ, бо плюси омега r дигар, яъне мешавад, ки омега r як плюси косинуси омега t. Ина ин хелам ҳосил мекунем, ҳосила ҳам бигирем, бо ҳамин чиз мешавад. Нигоҳ кунед, ина ҳамин ҳосила бигирем, омега r t уже як мешавад ҳосилаш, плюси омега r синуси омега t. Фаҳмо? Ту гӯш кардисе? Гӯш кун, халас. Хай, ина а шаша мо дидем. А шаш давом дорам, яъне ки x аз vx аз t ва vy аз t ра биёвем дар тири x ва y ва инчунин вобастагии модули суръат аз вақт ана ира биёвем, мегӯяд ки о решаи vx квадрат ҷамъи vy квадрат баробар мешавад ба vx мон чӣ мешавад? Vx, биё, акн vy кап нависем. Ҳамин омега r мебирояд пурра. Инаҷа синус квадрат омега т ҷамъи иҷа як квадрат ҷамъи косинус квадрат омега т ҷамъи д зарби як зарби, фаҳмиде, на? Ин мешавад, ки косинус, биё, якум нависем: косинус квадрат омега т ҷамъи д косинуси омега т ҷамъи як. Ам хел в аз т баробар аст ба омега r синус квадрат омега т, и як мешавад, як ҷамъи ина як д мешавад, д ҷамъи д косинус омега т мешавад, ки д як ҷамъи косинуси омега т. О, тамом. Акина мо агар ба д тақсим кунем, бо ба д зарб бизанем. Косинус ҳама тақсим, косинус квадрат ҳама тақсим. О, ана ин мешавад, ки в аз т инаи д қатъи инаи д чор мешавад, мебирояд д омега r як ҷамъи косинуси омега т тақсими д. Ин мешавад, ки косинус квадрати омега т тақсими д, косинус квадрати ина мешавад в аз т. Ин ахирон пунктиш буд, ки ахирон пункти ҳамин дар назартон агар ҳама дақиқин бутова, як задачаи бигем осонае бо дар чӣ ҳаракати ҳами ҳаракати ҳамворда. Инае буд масъалаи а. Мегузарем ба ҳал кардани масъалаҳои масъалаи б. Масъалаи б ном дорад қонуни Ибни Саҳл. Агар дар бораи ҳамин қонун гап занем, аввалин бор қонуни шикасти рӯшноиро соли 984, соли 984 дар шакли математикӣ, яъне хеле не ки қисман, пурра дар шакли математикӣ ҳосил кардагиа анами олими бузург Ибни Саҳл ва баъдтар дар асрҳои 16-17 Рене Декарт ва Снелиус ҳам дар алоҳидагӣ, навобаста якдигар, гӯё навобаста якдигар ва навобаста аз он ки ва ё китоби и одаморо хондагӣ будаянд, набудаянд, гӯё кашф карданд. Барои ҳамин ҷа аввал шуда дар бораи ана ҳамин Ибни Саҳл маълумот додагиай. Масъалаи Б1, худи ана ҳамин номи масъала и чӣ мегӯянд, ёрдами калоне барои ҳал кардани масъалаҳои Б1, Б2, Б3. Яъне қонуни Ибни Саҳл, дар инҷа дар бораи қонуни шикасти рӯшноӣ гап задагиай ва не ки Б1, Б2, Б3. Аз Б1 шурӯъ мекунем. Б1, Б2, Б3 қонуни шикасти рӯшноӣ нест. Дар инҷа мо қонуни инъикоси рӯшноиро истифода мебарем. Қонуни инъикоси рӯшноӣ мегӯяд, ки кунҷи афтиш ба кунҷи инъикос баробар аст. Ҳамин истифода мебарем. Б1 мегӯяд, ки Рустам ва Парвиз бозиеро фикр карданд. Рустам аз девор дар масофаи H1 қарор дорад ва бояд чӯбчаи дар дасташ доштаро дар вақти камтарин ба Парвиз бурда диҳад, аммо бояд аввал як бор ба девор расида, баъд ба назди Парвиз равад. Парвиз бошад аз девор дар масофаи H2 қарор дорад. Масофаи байни нуқтаҳое, ки дар рости онҳо бачаҳо истода буданд дар девор, ба L баробар аст. Нигаред ба расм. Нигоҳ кунед, инҷа деворай, дар ана инҷа Рустамай. Рустам дар масофаи H1 қарор дорад аз девор. Дар ана нуқта Парвизай. Парвиз дар масофаи H2 қарор дорад аз девор. Масофаи байни нуқтаҳое, ки дар рости онҳо ана ҳамин писаракҳо, писаро қарор доранд дар девор, баробар аст ба L, яъне масофа L. Мегӯяд, дар кадом масофа аз нуқтаи О, дар инҷа дар расм нишон дода шуда, ки инҷа нуқтаи О ҳай, инҷа самти тири X ҳай. Дар кадом масофа, яъне дар инами X мо бояд биёвем. Рустам бояд девора омада қапа, баъд уҷада чӯбчаро бурда ба Парвиз диҳад. Яъне як чӯбча дора, бояд ҳамин чӯбчаро дар вақти камтарин бурда ба Парвиз диҳад. Не ки шарти бозӣ ҳамин, ки як бор бояд омада девол дарасад. Фаҳмидем? Ана мо инҷа аз принсипи Ферма истифода мебарем. Аз принсипи Ферма истифода мебарем ва принсипи Ферма мегӯяд, ки нур дар вақти камтарин, яъне роҳеро интихоб мекунад, ки барои ана ҳамин роҳ вақти камтарин сарф шавад. Яъне ранги нур, мо фикр мекунем, ки ҳаминҷа як нур ҳаст, манбаи нур ҳаста, ки баъди инъикос шудан дар ана ҳамин иҷа оина қабул мекунем, инъикос мешавад, баъд меравад, дар он нуқта мерасад. Барои инҷа перпендикуляр мефурорем. Инаҷа кунҷи афтиш мегӯем алфа, инаҷа кунҷи инъикос мегӯем бета. Фаҳмо? Ака, мо метавонем ки хел кунем. Агар ин хела менависам, мо балошо намемондем. Алфа баробар аст ба бета, яъне аз қонуни инъикоси рӯшноӣ истифода мебурданд. А баъзеҳо ин қонунро исбот карда истифода бурданд. Исбот ҳам мекардан, ҳеҷ гап не. Не ки исбот кори зиёдтия. Не ки мо ҳозир иҷа дар иҷа исботш мекунем, барое ки аз принсипи Ферма мо қонуни инъикоси рӯшноиро исбот мекунем ва шумо ёд бигирем, ки чӣ хел исбот мешавад. Нигоҳ кунем. Инҷа алфа, инҷа бета, ҳоли мо намедонем, ки алфа ва бета баробар аст ё нест. Фаҳмо? Мо мегӯем, ки дар инҷа манбаи рӯшноӣ дар ягон масофаи x омад, ихел вай шид. Мо медонем, ки вақти инъикос шиданда суръати нур дар иҷа якхела. Фаҳмо? Суръати нур ки якхела ки бошад, яъне нур аз ҳама роҳи кӯтоҳтарина интихоб мекунад. Фаҳмо? Вақти суръати нур якхел ки бошад, пас инаи ҳосили ҷамъи инами порчаҳо бояд якхела бошад. Инаи ҷамъи и бояд минимум боша охир. Якхела не, минимум. Фаҳмо? Яъне инаи ҷамъи и минимум боша. Барои чӣ? Барои нигоҳ кунед. Вақте ки вақти ҳаракати ҳами Рустам аз нуқтаи R то инаи x, ин мешавад, ки баробар аст ба ана ҳамин масофаи чӣ мешавад? Иҷара мо x гуфтем, x квадрат ҷамъи h як квадрат дар таҳти реша мувофиқи теоремаи Пифагор. Фаҳмо? Ин аҷа то иҷара мешавад, ки h як квадрат плюси x квадрат. H як квадрат плюси x квадрат. Гӯш кардед? Тақсими ин масофа тақсими суръат, суръаташ v. Ва суръати якхела қати медавад. Ҷамъи бо вақте ки аз иҷа то уҷара меравад, ин мешавад, ки инаҷа давом метем. Аз иҷа то иҷара, инаҷа чӣ мешавад? Ина нигоҳ кунед, иҷа x буд. Общий l ай. Иҷа чӣ мешавад? L минус x. L минус x дар квадрат ҷамъи h ду дар квадрат. Дар таҳт. Ин масофа аз иҷа то иҷара тақсими суръаташ. Мо метавонем, ки суръатро аз қавс барорем. Мо метавонем, ки як тақсими v, ҳа, суръатро аз қавс барорем, дар дохили қавс мемонад решаи h як квадрат ҷамъи x квадрат ҷамъи решаи l минуси x квадрат ҷамъи h ду квадрат. Ина. Қавса мепӯшем. Ина мешавад вақти ҳаракат. Ҳамин бояд минимал мешавад. Ҳамин ҳамада кам шавад. Фаҳмо? Принсипи Ферма мегӯяд, ки нур аз ҳамада чи роҳи кӯтоҳтарин, ки дар ҳамин тай кардани ҳамин роҳ вақти камтарин сарф мешавад, интихоб мекунад. Пас мо медонем, ки барои хурдтарини ана ҳамира ёфтан аз як тақсим в вобаста нест. Барои всё равно суръати 5 метр тақсими сония қати агар и давид ё ки шаш қати давид, всё равно ба ҳамон суръат медавад. Инҷа бояд роҳеро интихоб кунад, ки минимальный бошад дарозии роҳ. Яъне ана ҳаминҷа минимальный бошад. Барои ки тағйирёбанда нест, ина мо тағйир дода наметавонем. Чизе ки тағйир дода метавонем, чизе ки мо изменить карда метавонем, и x аст. Метавонем, ки x истара гирем. Яъне биёя ихел иҷара бирасаву ва бирава пеши вай. Ё ки метавонад, ки ина точкара бия бирасаву пеши вай рава. Ё ки метавонад, ки ихел биёяву пеши вай рава. Лекин бояд як точкаеро бигирад, ки ҳамин путь минимальный шавад. Ин заррача дар математика ҳам ҳаст. Математикао ин заррачаро закон отраженияро истифода бурда ҳал мекунанд. Ҳал кунанд агар, осонтар мешавад. Дар математика ҳам ҳаст. Мисол, ира отражение метан, ухел хайр. Ана ки мо чӣ кор мекунем? Мо мегӯем, ки яъне ҳамин времяе ки мо ёфтем, и ай x зависит мекарда. Ай x. Только переменный мо x ай. Барои мо ҳосила мегирем ай время относительно x, ҳосилаи вақт нисбат ба x баробари нол барои минимуми функсияро ёфтан. Яъне мо хеле мекунем, баробари нол мекунем. Ана ҳосила мегирем. И хай аллакай мерава, мебироя ай таҳти ҳосила барои доимӣ ай. Ана ҳосилаи решаи у, инҷа у ҳай, медонем, на? Решаи x агар ҳосила бигирем, чӣ мешавад? Решаи x ҳосилааш ин мешавад x дар дараҷаи як тақсими ду минус як, як тақсими ду пеш мебирояд, x дар дараҷаи минус як тақсими ду мешавад. Ҳам хел аст? Барои як тақсими ду минус як мешавад минус як тақсими ду. Фаҳмо? Формулаи ҳосиларо медонед? X дар дараҷаи n ҳосила мешавад n x дар дараҷаи n минус як. Як тақсими ду буд, пеш биромад, ин минус як шид, мешавад, ки як тақсими ду решаи x. Ҳам хел? Тамом. Не ки агар у боша, ҳосилаи у, решаи у. Ин мешавад, ки як тақсими ду решаи у бо як бор дига ай худи у ҳосила. Фаҳмо? Яъне мо чӣ кор мекунем? Ҳосилаи и мешавад, ки як тақсими, ина, як тақсими ду решаи h як квадрат ҷамъи x квадрат бо як бор дига ай ҳамин ҳосила, ҳосилаи ҳамин дарун, яъне ай h як квадрат, h як дуюми нол мешавад, ай x квадрат мешавад ду x. Ҳамхел ҷамъи ҳосилаи иш мешавад ранги ҳамин ду l минуси x дар квадрат ҷамъи h ду дар квадрат. Не ки дар боло як бор дига аз l минуси x дар квадрат ҳосила мегирем. Аз l минуси x дар квадрат ҳосила мегирем, нигоҳ кунем. Не, як квадрат дора. Яъне ай x квадрат ҳосилаш ду x мешавад. Иҷа x не, у ҳай. Фаҳмидем? Яъне мо дорем ду x, x мон у ҳай, яъне мураккаба x l тари x ҳай, x нест. Инами у дар бо як бор дига мешавад, дар даруни у бо у пайдо мешавад. И дар квадрат мешавад ду та ҳами, бо як бор дига ай даруни ҳами қавс ҳосила. Ё ин хел мекунем, ё ки қавса мекушоем, ҳосила мегирем. Қавса бикушоем, чӣ мешавад? L квадрат минуси ду lx плюси x квадрат. Чӣ мешавад? L квадрат минуси ду lx. L квадратш нол мешавад ҳосилаш, ду lx мешавад ду l ай минуси x квадрат ду x. Ду ра қавса бирӯ мемонад. О, фаҳмидед, на? Ё ки ира пеш мебарем, ду l минуси x, бо як бор дига ай дарун ҳосила мекунем, ай дарун ҳосила мекунем, як мешавад. Минуси як мешавад, ана. Уҷа минуси ду lx буд ку. Фаҳмидед? Минуси як мешавад. Як бор дига ду пеш биромад, ду l тарҳи x, як бор дига ай l тарҳи x ҳосила бигирем, ай l нол мешавад, ай минуси x, x як мешавад, минуси як. Значит, инҷода минус пайдо мешавад, баробари нол. Яъне ҳама чиз ира у тараф мебарем. Ду ба ду мераванд, яъне ду мераванд. Мешавад x тақсими h1 квадрат плюс x квадрат дар таҳти реша баробар аст ба l тарҳи x тақсими l тарҳи x дар квадрат плюси h ду дар квадрат. Минус чӣ шид? Барои ки мо ира у тараф бурдем. Аки нигоҳ кунед инамиҷа. Баъзе одамон инҷа фикр мекунанд, x ёфтанӣ мешаванд. Ҳаймали агар x биёен, ягон ҷавоб, шумо ба ягон натиҷа мерасед. Аммо нигоҳ кунед. Бояд одам камтар умный худ кунад. Кани x мо? X мо кани, ина x. Агар мо ҳамин x-а тақсим кунем ба h1 квадрат плюс x квадрат, яъне ба ина и. Нигоҳ кунед. X тақсими и. И ки алфа чӣ, и чӣ мешавад? Ты ҷавоб деҳ. Алфа, молодец. X — это катет, противолежащий алфа. Противолежащий катет к алфа. А вот это у нас корень из h1 квадрат плюс x квадрат. Значит, и тақсими и чӣ мешавад? Синуси алфа. Фаҳмо? Аниқ и муқобили алфа, ку против алфа. Ина иҷа мешавад, ки синуси алфа баробари l минус x диди иҷа тақсими и. L минус x тақсими в. Ин мешавад синуси, ин иҷа чӣ буд? Бета. Ина дидем, ки ман закон отражения, агар синуси алфа баробари синуси бета боша, алфа баробари бета. Ман қонуни инъикоси рӯшноиро ҳамин принсипи Ферма исбот кардам. Фаҳмидед? Яке он кас ягон пурсид, ки қонуни инъикоси рӯшноиро исбот чанд медонӣ? Ина исботи қонуни инъикоси рӯшноӣ: алфа баробари бета. Фаҳмидед? Не ки ака дар олимпиада шумо чӣ кор кардантон дар кор буд? Дар олимпиада шумо бояд ихе менависед. Ина ира менависед. Аз бас ки алфа баробар ба бета, значит, инаи угло ҳам баробаранд. Фаҳмидед? Инаи угло ҳам баробаранд. Значит, ҳамин секунҷаҳо подобный анд. Инаи угло ҳам чианд? Баробаранд. Вақте дута угл шон баробар, ҳамин ду секунҷа дорем, инаи угл ш ба и угл ш баробара, и угл ба и угл, инаи угл ба и угл. Значит, ҳамин секунҷаҳо чианд? Подобный, яъне монанданд. Секунҷаҳо монанд. Аз монандии секунҷаҳо истифода мебарем. H як тақсими, нигоҳ кунед, агар айҷа x биёем, чӣ хел мешавад? Нигоҳ кунед. X тақсими ким, нигоҳ кунед, инҷа ёро айреша озод карда накор, ким чӣ хел мубодила мешавад? Мумкин осон шавад, не ки дар кор нест хел. Ана айҷа истифода мебарем ай монандии секунҷаҳо. Ина h як тақсими x баробар ба h ду тақсими l минус x. Фаҳмо? Тамом, аз ҳаминҷа x меёбем. L минус x у тараф мебарем, мешавад l минус x тақсими x баробари h ду тақсими h як. Ва чӣ хел мешавад дальше? L ба x тақсим мекунем, мешавад ки ё ки l тақсими x минус x тақсими x як баробари h ду тақсими h як. L тақсими x баробари h ду тақсими h як. Як минус як у тараф меравад, плюс як. Х ам меёвем, х ам меёвем, мешавад ки х дар поён айку. Мешавад ки L тақсими чизе ки дар у тараф буд. Ина ҷавоб. Ё ки ба h як знаменатель и числитель умножать мекунем. Ина. Понятно? Фаҳмо ки? Ина ира умножать кардем ба h1, h1 пайдо шуд, ира умножать кардем ба h1, h1 ба h1 рафт, плюс 1 умножать кардем ба h1, h1 пайдо шуд. Фаҳмо? Инами ҷавоб ду, инами 2 балл буд. Инами коре ки мо кардем, инами қадар кор 2 балл. Асос. Ана дальше мерем. И B1 буд, яъне B1 иҷа ма чӣ мегӯянд, якбора аз ҳамин фурсат истифода бурда қонуни инъикоси рӯшноиро истифода кардам. Не ки шумо инам қадар кора мекардем, бас буд. Яъне шумо аз қонуни инъикоси рӯшноӣ истифода мебурдем. Нера отражение медодем. На, мегуфтем ки ҳамин линия бояд прямой бошад. Так. Б2 мегӯяд ки акнун шарти бозӣ иваз карда мешавад ва Рустам бояд дар чор девор якборӣ расад ва баъд чӯбчаро дар чор девор якборӣ расад. Иҷа дар чоркунҷа дорем. Ман чоркунҷаро майдатар тасвир мекунам барое ки расм вай мешавад. Дар ан ҳамиҷа Парвиз қарор дорад. Дар ан ҳамиҷа Рустам. Бояд ино чор девор дар якборӣ расад. Фаҳмидем? Яъне мо як манбаи чӣ дорем? Нур дорем ки дар ин ҷай S S штрих бояд S дига як точкаи А дорем, як точкаи Б. Дар точкаи А источника мемонанд ва яке ходи як луча, як луч ҳамин точкаи А ба точкаи Б ра чӣ хел мерава, ҳамонро тасвир кунем. Через чорта оина. Хай мо медонем ки ҷа и якум дар ин оина как будто инъикос пайдо мекунад. Ина. Ира чи, ира чи р ҳай, ина ҷа мегӯем ки р штрих. Фаҳмо? И барои ина оина, плоскости оинаи дигарӣ источник мешавад. Дар иҷа отражение метавад. Ина. Ҳамин қа масофа, ҳамин қа масофа. Ина дуюм шуда. И дар ин оина чӣ мешавад? Бо чанд қа шуд? Дуруст чи? Ина. Ҳамин қа масофа, ҳамин қа масофа. Ин мешавад ки р д штрих, ин мешавад р се штрих. Уже якум девор, дуюм девор, сеюм девор, ана чорум девор ина аст. Ина плоскости чорум девор. Ина шид, ана қадар бояд шавад. Яъне ина ҷо бояд баробар бошанд. Акнун нигоҳ кунед. Кадом луче ки, кадом нуре ки аз инаи манбаъ ба инаи оина меғалта, бояд аз давоми инаи бирава, р штрих бирава. Аз ин оина дар ин оина меғалтидагиш бояд аз давоми и бирава. А ин оина ба оина меғалтидагиш бояд аз давоми и бирава, баъд уш аз давоми и бирава. Ри чор штрих. Дидем, ман расма майда кардам, ӯ қадар калон шид баиш. Значит, мо медонем ки ай охириш сар мекунем. Ина, ай инҷа бояд то инҷаро биёяд. Ина. Не як последний луч. Айнаи точка да, айнаи точка омада. Ба ин точкаро бояд айн онҷа биёяд. Ина. Камтар расм кишид, ина хел меояд. Ина точка шид. Ай точка бояд ба иҷа ба иҷара биёяд. Чӣ хел? Ина. А ба ин точкара бояд айна иҷа бирава. Хайнам хе, короче. Ба ин точкара хай айна иҷа меояд, тамом. Ин ҳамин расмтон бояд мебуд ки чтобы бала бигирем. И ба филм 4 балл буд. 4 балл буд, 3 балл буд. Чӣ хеле ина хеле кардаги набудӣ? Охир хеле фарқ надорад. Ақаллан, ақаллан инҷо инам хеле кардаги набуда ягон кас ки инами углои баробаранд. Кадом кадаги буд балса мондагӣ? И б чанд буд? Б ду. Боз шартҳои бозӣ шавқовартар шуда истоданд. Дар ин ҳолат Парвиз дар сатҳи оби кӯл, ана б се нигоҳ кунед. Парвиз дар инҷа қарор дорад. Дар ҳаминҷа камтар хатогии техникӣ шудагия, хатогии чӣ шудагия? Масъала хато омадагия дар олимпиада. Парвиз дар дохили оби кӯлай дам гирифтеса дар инҷа. Фаҳмидем? Хай дар ягон болои баллон даштагия, допустим. Фарз мекунем ки дар болои баллон. Инҷа тири x ай. Инҷа масофа аз нуқтаи 0 x. Ки бояд меёфтем, не ки шарт набуд ки ира биёвем. Бояд дар ҷои хеле хеле шарт гузошта намешид. И аши як, и аши ду, ина инҷа то инҷара. Инаи Рустам бояд ана кунед, инҷа Рустам ай бояд дар вақти камтарин, нигоҳ кунед. Рустам дар вақти камтарин аз инаи нуқта бояд биёяд дар дохили об, чӣ кунад? Чӯбчара дар бита. Фаҳмидем? Дар вақти камтарин. Не ки суръатш дар дохили об эта маротиба хурдай. Фаҳмо? Яъне бояд чӣ хел кунам? Метавонад ки суръатш аз бас ки дар берег, дар хушкӣ зиёда, метавонад ки рост бидава то точкаи нола, расстояние иҷара минималный кунад, баъд бидава ихел. Ё ки метавонад ки рост ихел рава, баъд бо ихел рава. Не ки ё ки метавонад ки мобайн қати ягон хел, барои мо бояд анаму точка x биёвем ки минималный мешавад. Фаҳмидед? Точка x бояд биёвем, не ки дар масъала, шарти масъала аслан бояд хел шавад. Ҳамин вобастагии байни h1, h2, x, айна ҷа то иҷара l чӣ гуна бошад ки ҳамин Рустам ба Парвиз дар вақти камтарин мерасад. Фаҳмидед? Тамом. Ана барои ин мо бо ба ҳамин нуқтае ки гӯё ки нур меафтад, яъне нурра фарз мекунем кам хел меояд, перпендикуляр мефурорем. На ин кунҷа мегӯем алфа, на ин кунҷа мегӯем бета. Мо медонем ки суръати ин дараҷа эта маротиба хурд мешавад, ин монандай ба ое ки суръати нур дар об n маротиба кам мешавад. Фаҳмидед? Пас чӣ кор мекунем? Менависем вақти ҳаракаташ t баробари айҷа то иҷара чӣ мешавад? Ин айҷа l минус x ҳаста? L минус x дар квадрат ҷамъи h1 дар квадрат тақсими дараҷа суръат v ҳай ҷамъи ин айҷа чӣ мешавад? Ин айҷа x x квадрат плюси h2 дар квадрат тақсими суръат дараҷа v тақсими эта, v тақсими эта. Фаҳмо? Ана ин бояд минималный шавад. Пас ҳосила мегирем баробари 0. Бо v-ра мебурем, мешавад ки айҷа мешавад ки мисли ана ҳаму боз беста. Иҷа пайдо мешавад l минуси x l минуси ҳо l минуси x тақсими бо анаму l минуси x дар квадрат ҷамъи h1 квадрат плюси x тақсими x квадрат ҷамъи h2 квадрат ин баробар шавад, бояд иҷа эта дорем, эта этара намебурем, баробари 0. Ҳамхел? Не, этара фарқи яи ҳамае ки иҷа эта дорем. Хай, мебинем ки инаи син l минус x кани? Ина l минус x тақсими чи? Инаи алфа тақсими ина ми чиз мешавад ки синуси алфа, хай минус как будто ира и тараф овардем, баробари дар тараф дорем эта косинуси синуси синуси бета, яъне синуси алфа тақсими синуси бета баробари эта. Ана қонуни Снелиус меган, ки мо аз пас қонуни Ибни Саҳл мегем. Ира дар солҳои ҳамин 90 дар асри 20 фаҳмидан ки ира Ибни Саҳл кашф кардагия, пеш намедонистанд. Ана синуси алфа тақсими синуси бета. Так, бо чие? Яъне ин ҳамин чиза бояд шумо мебировардем. Ин чиза мебировардем. Ё ки шумо ин чиза дониста ҳосил намекардем, ҳамин чиза дониста дар ҷои синус алфа ва синуси бета ҳаминро мемондем. Фаҳмо? Ин баробарӣ ҳосил мешавад. Вақте дар ҷои синус алфа ва синуси бета монем, ҳамин баробарӣ мешавад. Тамом. Яъне баръакси ҳамин. Ин буд масъалаи б чанд? Б се. Фамилия чӣ буд? Комилзода Нуриддин. Дар бораи ҳамин масъала чӣ гуфтан доред? Ин тараф камера бигӯям. Масъалаҳо хело Рост. Масъала нисбатан ба солҳои гузашта нисбатан қин буданд. Соли гузашта будӣ? Бале, албатта. Чанд бал гирифта будӣ? Шаш. Се бал. Шаш бал. Исол 34 бал гирифтага, яъне и хеле розаи ҳамин масъалаҳо. Мегзарем ба би чор. Ана ки би чорш, ана ҳамин қонун дар б чор бисёртар истифода бурда мешавад. Мо дар б се қонуна исбот кардем, қонуни шикасти рӯшноӣ, яъне қонуни Ибни Саҳла. Аки дар б чор вая истифодаи васеъ мебарем. Б чор мега ки аввал дариҷа пеш аз баъди б се, пеш аз б чор як хурдакак вая гап омадагиай. Нур ба сатҳи паҳлӯии призмаи нишондиҳандаи шикасти моддааш n ва кунҷи шиканишаш тета таҳти кунҷи алфа меафтад. Яъне мо як призма дорем. Ин ном дорад кунҷи шиканиши призма. Нур аз поён дар ҳамин призма таҳти кунҷи алфа меафтад. Нигоҳ кунед. Угол падения мо гуфтем ки угол между перпендикуляр к поверхности и лучом, кунҷи алфа, кунҷи афтиш, кунҷи аст ки кунҷи байни бая ма гирем кардагим. Кунҷи байни перпендикуляр ба ҳамворӣ ба сатҳи ки меафтад ва нур. Яъне аввал перпендикуляр мефурем. Ана кунҷи байни нур ва ана перпендикуляр ин мешавад кунҷи афтиш, ина алфа. Хайба ҷа мешикана, бояд и хел мерафт, бояд и хел мерафт, не ки намерава и хел, мешикана, и хел мерава. Дар ҷа перпендикуляр мефурем. Ана ина ин мешавад ки кунҷи афтиш байни перпендикуляр ва нур, кунҷи афтиш дар ҷа ягон ира бетаи штрих мегем. Ана иҷа омад, иҷа аллакай изи чиз зиёдтаре ин муҳита, ира камтаре, барои кунҷ калон мешавад. Яъне и хел мерафт, не ки хел намерава, камтар ай перпендикуляр и тарафтар майл мекунад. Ина. Яъне давоми ана ҳамин нур, давоми ана ҳамин нури биромадагӣ ана ҳамин мешавад. Ина мешавад кунҷи алфаи штрих. Ина ҳеч мешавад ки бета просто. Алфа, бета, бета штрих, алфа штрих. Ана дар инҷа мо кунҷи майлкунӣ делтара муайян мекунем. Нигоҳ кунем. Кунҷи майлкунӣ делта агар просто, агар танҳо нур мегзашт вай мешид, мегзашт мешикад, мешикаст, мо агар ҳамин қисма дида мебаромадем, кунҷи майлкунӣ мешид ана ҳамин кунҷ. Ин мешавад ки алфа, нигоҳ кунем. Ина дидем? Ина дидем? Ина ин кунҷ мешавад общий алфа. Ина ҷаш мешавад бета, значит иҷа мешавад ки алфа минуси бета. Иҷара бинед. Агар иҷа меомад просто, агар фақат иҷара медидем, иҷара медидем. Ина кунҷи байни ина перпендикуляр ва ина и. Ина иҷа мешид бета. Ама хел не ки хел нарафт, бо и хай дига бо поён рафт. Ина и аз иҷа то иҷара че алфа, аз иҷа то иҷара бета, значит иҷа мешавад алфа штрих минуси бета штрих. Яъне мо метавонем бигӯем ки ду бор майл кард нур. Як бор дар ина иҷа омад майл кард, кунҷи майлкуниш дар иҷа алфа тарҳи бета, бо иҷа омад бо майл кард, кунҷи майлкуниш алфа штрих тарҳи бета штрих. А майлкунӣ общий дар умум дар ҳамин система гузаштан шуда, ин мешавад ки допустим делта як ҷамъи делтаи ду. Ин ай делтаи ду ай, ин ай делтаи як ай. Фаҳмидед, на? Яъне кунҷи майлкунӣ мешавад ки оз мо дар умум мо чӣ муайян кардаистем ки чи ай кунҷи майлкунӣ? Угол отклонения мешавад ба русӣ. Угол отклонения. Здесь первый раз отклонился на алфа минус бета, а вот здесь на алфа штрих минус бета штрих. Поэтому два раза отклонился. Это будет у нас альфа минус бета плюс альфа штрих плюс бет минус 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 бета штрих. Ана мо связь бояд, поскольку инаи ба хотири аз ҳисоби он ки бета ва бета штрих кунҷҳое, ки дар дохили ани призмаанд, мо метавонем алоқаи байни ана ҳамин бета ва бета штриха қати тета биёбем. Тета мода маълумай. Тета хеле чи свойствои, хусусияти призмара ифода мекунад. Поскольку эти бета и бета штрих у нас внутренние углы, мы можем найти связь между бета, бета штрих и тета. И как мы найдем этот связь? Нигоҳ, мо медонем, ки вот этот угол у нас что? Это у нас альфа минус бета, да? А вот этот угол нужно найти. Вот это какой угол? И вот этот какой угол? Ки мега? Мо медонем, ки байни хати штрих и инаи перпендикулярный 90 градуса общий. Инаҷа иҷа 90 градуса, ҳа? Агар ики бета боша, значит, иҷа 90 минус бета. 90 минус бета. Анаҷа дар чи рангҳои дига дар кора. Инҷа алфа бета штрих. Олбе. Кани? Алфа штрих. Это у нас 90 минус бета. И найти 90 минус бета штрих, барои ки инаи бета штриха иҷа бо қатъи ӯ бояд 90 градус шавад. Фаҳмо? Анами ҳар се ҳамиё плюси тета, яъне и плюс и плюс тета бояд чӣ 180 градус шаванд. Значит, мо менависем, ки 90 плюс минуси бета плюси 90 минуси бета штрих баробар шавад бояд ба 180. 180 положительный ай, инаи 90 ам положительный ай, мусбат ай, иам мусбат ай. Ҳар дуи мусбатҳо на 180 мешаванд, ӯ тараф мераванд, қатъи ислоҳ мешаванд, мераванд, мемона плюси тетара фаромӯш нак, фаромӯш кардем. Ҳар ду ё плюс тета 180 градус шаванд бояд, яъне суммаи кунҷҳои дохилии секунҷа бояд 180 градус шавад. Тетара аз иҷа меёбем, ки баробар будааст ба чӣ? Инаи ҳар душон минусанд, ӯ тараф мераванд, бета ҷамъи бета штрих. Ин формула аст, ки теорияанд, типичный чизоанд, бояд чизоро шумо бидонед. Призма ҳама қад чиз дорад, дигар ҳайда чизи вай надорад. Осонтар, осони призма ҳамияй, призмаям хеле правильный призма. Ана дальше биё, ана ки ку бибинем, савол чӣ гуфтааст. Савол мега, ки б чор мега, ки агар n баробар 1,5 бошад. Фаҳмидем? N ин нишондиҳандаи шикасти анами призма, n показатель преломления среды призмы, среда призмы. Тета баробари 30 градус боша, ина тета 30 градус боша мега, ва алфа баробари 45 градус боша, пас нур таҳти ташти омада хато шуда, таҳти кадом кунҷ аз призма мебарояд? Мегӯяд, тогда луч под каким углом выйдет из призмы. Значит, алфа штриха мо бояд биёбем да б чор. Алфа штриха б чор бафим, чор балл буд. Значит, мо чӣ кор мекунем? Мо ду бор закон Ибни Саҳла менависем. Дар иҷа синуси алфа, ана иҷа б чор, синуси алфамон, алфамон маълум ай, 45 градуса, зарби як ҳаводай ку нур баробари дар ин аҷа n ай, n мон якним ай, 1,5 зарби синуси чанд? Бета. Тамом, менависем, синуси бетара меёбем. Синуси бета баробари синуси 45 градуси мешавад 0,707 тақсими 1,5, поён меравад ку чанд мешавад? Дуруст неки то баъди вергул ду рақам, се рақама бигем, 0,707, 0,471, 0,47. Ана shift синуси, ана ҳами чиз ҷавоб, shift синус answer 28 асад баъди 12 чанде? 28,12 градус, 28,12 градус. Бетара мо ёфтем, тетара мо медонем. Айна ин муодилае, ки мо иҷа ҳосил кардем ку, бета штрих ҳам ёбем. Бета штрих фаҳмидеста, ки бета штрих баробар тета минус бета. Тетамо чанда? 30 минуси 28,12, ин мешавад ки 1,88 12, охи, 88 градус. Бета штриха ёфтем. Як бор дига барои переход неҷа переход мешавад ку ай чи муҳити n дор ба муҳити n як, ай муҳити якним нишонааш каси якним то яга. Менависем як бор дига синуси бета штрих инаҷа зарби n, n мон якнимай баробар инаҷа синуси алфа штрих зарби як. Синуси алфа штрих ҳам меоем 1.5 зарби синуси бета штрих мо чанда? 1.88. Чанд мешавад? Синуси ансвер зарби якним. 0.328. 0.0328. Чӣ ба? 328. И баробари синуси алфа штриха. Алфа штриха меоем шифт синус ансвер. Зарб кохи. Но зарб 1.8 ку. 1.5. Эй биги бро. Шифт синус ансвер. Синуси 282 градус. Ина ма се бировардагим тақрибан, хай туғри аст. Ина ҷавоби Б4. Яъне мо ёфтем таҳти кадом кунҷ мебирояд. Давомаш Б5 мегӯяд ки кунҷи майлкунии призма делта барои шарти масъалаи Б4 ёфта шавад. Мегӯяд барои ҳамин условия кунҷи майлкунии угл отклоненияро биёвем, делтаро биёвем. Меёвем делта баробари кани делтамон алфа минус бета плюс алфа штрих минус бета штрих. Нигоҳ кунед акр. Лекин мо медонем ки бета плюс бета штрих чие? Бета плюс бета штрих чие? Тета. Барои ҳамун алфа плюс тета штрих, алфа плюс алфа штрих ҳам мемонем места, минус қавс ҳам мекушоем бета плюс бета штрих. Фаҳмо? Барои ки худаш минус дора, вақти қавс минус ҳам мебарорем ку. Минуси бета плюс бета штрих монем мешавад тета. Делта баробари алфамон чанд буд? 45 градус плюси алфа штрихмон чанд буд? 2.82. Мо бировардем ира уже. Дидем ки масъалаи Б5 ба Б4 бисёр связанные. Б4 ки биёем Б5 осон аст. Барои он Б5 вайш кам буд, балаш камтар буд назар ба Б4. 2.82 минуси 30. Ин мешавад 15 минус 2.82 13 ва чанд? Плюс 17.82. Приблизительно 17.82 градус. Қариб Селсия бинависем. Б6. Барои кунҷҳои хурд вобастагии байни кунҷи майлкуниро аз кунҷи шиканиш ва нишондиҳандаи шикаст ёбед. Мегӯяд барои кунҷҳои хурд вобастагии байни кунҷи майлкунӣ, яъне делтара аз кунҷи шиканиш ай тета ва нишондиҳандаи шикаст ёбед. Барои кунҷҳои хурд ин ҳамин як формула биёбем ки ҳамин сета чиз дора чӣ мекунанд? Вобаста мекунанд. Акнун мо медонем ки агар кунҷҳо хурд шид, барои кунҷҳои хурд для малых углов синус алфа приблизительно равно тангенс алфа приблизительно равно алфа. Бухайрага доказать мекунем. 1 градуса мегнем, 1 градуса ба радиан мегардонем, синус ҳамона меёбем, ҳар чи агар. Так. Яъне мо метавонем ки бинависем, яъне муолиҳое ки нависем, ку наҷода. Синуси алфа, ина барои ҷа менависем. Синуси алфа баробари n синуси бета, ҳа? Ҳам хел аст? Поскольку алфа ва бета хурданд, мо метавонем синусҳошонро ба худшон қадиш кунем. Яъне алфа баробари n бета. Ҳам хел? Ина ҷа бояд бо менависем. Ҳозир ҷа менависем ки бета штрих баробари чӣ? N бета. N тета минус бета. Ҳам хел? Ина бета штрих тета минус бета. Ё ки не, ҳам хел аст. Ҳам хел аст. И бест ҳам хел бояд бо менависем. N бета штрих баробари алфа штрих. Ҳам хел? Ана менависем делта баробари. Кани форма делта? Ина форма делта. Алфа плюс алфа даҷош мемонем. Анҷа гуфтаган ки исбот кунед ки ҳангоми кунҷҳои хурд кунҷи майлкунӣ аз кунҷи афтиш вобаста нест. Мегӯяд доказать кунед ки ҳамин делта ай алфа зависит намекунад. Хоз мегирем дар ҷои алфа мемонем n бета Плюс аҷа алфа штрих мемонем, n бета штрих минус тета, дар ҷои тета мемонем хча, просто хча минус тета. Делта баробар аст ба метавонам n аз қавс мебурем, чӣ мешавад? Бета плюс бета штрих мемонад. Бета плюс бета штрих чи аст? Тета. Тета минус тета. Акаҷа ҳисоб кунам, ки буда ба мусаббит агар. Чира? Тета чӣ мешавад? Один, n минус один минус n. N минус один. Якум чи аст? Тамом, ана форма. Это у нас знаменитая формула. Ина, актив чизи не ҳаст мактаб китоби. Ин форма дашта аст китоб чизи мавзӯи рафти нурҳо дар призма. Нуқта мавзӯ аст. И б чор буд, б панҷ буд. Барои кунҷҳои хурд вобастагии байни кунҷиро ёфтем. Б ҳафт мегӯяд, ки ҳангоми кадом кунҷи афтиш алфа кунҷи майлкунии делта камтарин мешавад. Камтарин як хатоша, камтарин ва зиёдтарин инҷа инҷа ду савол дора. Б ҳафт мо камтарин аша, зиёдтарин беш. Ҳозир ина мебинем. Б ҳафт, мо расидем ба б ҳафт. Мегӯяд, ки ҳангоми кадом кунҷи афтиш алфа кунҷи майлкунии делта камтарин ё зиёдтарин, камтарин шава мегӯяд биёд, зиёдтарин шава. Яъне ҳангоми кадом алфа делтамо мешавад делтаи минимум, ҳангоми кадом алфа ё алфа як мегӯем, алфаи ду, ҳамин делтамо мешавад делтаи максимум. Хай, маълаш. Барои экстремал як ҳамила анализ кардан мо бояд вобастагии байни делтара аз алфа ёбем. Лекин нигоҳ кунед, ки вобастагӣ чӣ хел мешавад. Делта аз алфа безеб мешавад, як қатъи кор кардан вообще умуман чӣ мешавад. Барои ҳамун мо чӣ кор мекунем? Як финт мекунем. Кунҷи афтиш ина не алфа не бета, инаи бета штрих, инаи алфа штрих. Мо делтаро ёфтагем, ки акинҷа намеяд кунҷоро хурд бигирем. Ҷа мегӯям, ки просто кадом кунҷи алфада инаи тета маълум аст. Ҳай, тетаро просто маълум мегирем, сера мо тета тағйирёбанда намешавад. Мо барои дил хуб призма метавонем ҳамин корро бикунем, фақат алфаро метавонем тағйир биёем, ки кадом алфада ҳамин чимон бисёртар майл мегирем. Мо медонем, ки делтамо чи аст. Делтамо ин алфа минус бета плюс алфа штрих минус бета штрих ҳам хел аст, ё ки делтамон баробари алфа плюс алфа штрих минуси ина ё аз қавс мебурем, бета минус аз қавс мебурем, ҳар ҷо бета плюс бета штрих мешавад, тета мешавад. Ҳам хел аст. Алфа штрих ҳам меёбем. Нигоҳ кунем, алфа штрих аз чӣ меёбем? Синуси алфа баробари n синуси бета, бета баробари r синуси алфа тақсими n. Ҳамхел буд. Тамом. Бета штрих баробари бета штрих баробари тета минуси бета, тета минуси арк синуси алфа тақсими n. Так, делта бета штрих ёфтем. Алфа штрих дар синус баробари арк синуси n синуси бета штрих. Ҳамхел медонам, як ҷо ман синуси алфа синуси тараф синус синуси алфа штрих баробари n синуси бета штрих ва ҳама алфа резона синуси инҷа мемонем. Делта баробар аст, делта вобастагиш аз алфа баробар мешавад ба алфа. Алфа мерасем, намерасем, барои хурҷи алфа мо вобастагии ҳам делта аз алфа мекисем. Ҷамъи алфа штрих мешавад. Алфа штрих нигоҳ кунед. Арк синуси қавс шуда n синуси бета штрих. Синуси бета штрих чӣ мешавад? Синуси бета штрих мкани бина тета минуси дар ҷои бета мемонем арк синуси қавс шуда синуси алфа тақсими n. Якта қавс, дута қавс, сета қавс. Ҳамин накард. Барои ҳамун хеле мо ҳосила бирем, ҳосила гуфта мерем. Барои ҳамун чӣ кор мекунем? Мо чӣ хеле мекунем ки делта алфа мон иха страшно накард, камтар хеле зудтар. Делта аз алфа мон баробари ана алфа, алфа мон дар ҷои алфа, агар акнун уже мо фаҳмидем, ки агар мо алфаро тағйирёбанда бигирем, муодила вазни иваз мешавад. Агар ягон чизи дигар тағйирёбанда бигирем, ки ба воситаи ӯ агар мо ҳамонро ёфтем, метавонем ба воситаи ӯ переход кунем, алфаро биёвем, гузариш кунем, алфаро биёвем, мешавад. Барои ҳамин бигирем кани ягон чизи дигара ба сифати тағйирёбанда мегирем, яъне бетара мегирем, чӣ мешавад? Дар ҷои алфа мемонем, алфа ин мешавад арк синуси n синуси бета, арк синуси n синуси бета. Инали алфа, фаҳмиде? N синуси бета плюси алфа штрих мон арк синуси n синуси бета штрих, арк синуси n синуси бета штрих мон тета минуси бета, ина у минус тета, минус тета. Ана ҳеҷ уқа страшно нест, ҳамаш яктаи арк синус дорам. Аҷа метавонем ки ҳосила бигирем дельта аз бета, уже иҷа уже аз бета шуд. Яъне вақте мо бетаро биёвем, ин бета ҳамун бетае мешавад, ки агар бета ҳамун қимата бигирад, делта мо минимум мешавад, фаҳмо? Минималӣ мешавад. Яъне мо ё боз санҷидем, ки бинем чӣ мешавад, ё ба кор намеравад. Натиҷа мо ёра гӯё ки агар мо мебарем. Ана ҳамин формақа ки мо кор мекунем. Ҳосилаи ана ҳамин саро бета бояд баробар бошад, ки мо минимумша биёбем. Яъне d делта аз бета тақсими d бета баробари нол. Ҳосилаи ҳамин чиз нисбат ба бета. Ҳамчунин чӣ хел мешавад? Ҳосилаи сумма мешавад суммаи ҳосилаҳо, яъне ҳосилаи и ҷамъи ҳосилаи и тари ҳосилаи и. Ҳосилаи и нол аст, доимия. Бо ҳамаи ин ҳосилаҳо ҷамъ ҳосили суммаашон баробари нол, барои ки натиҷаи хеле дорем. Ҳосилаи арк синуси x мешавад ин аст, ки арк синуси x ҳосилааш мешавад як тақсими мешавад як минуси ҳамхел буд. Ҳосилаи ин мешавад ки ҳосилаи арк синуси натиҷа x надорем, ӯ дорем. Арк синуси як функсия. Вақте ӯ шид, ӯ арк синуси ӯ ҳосилааш ин мешавад, ки ҳамун чиз як минус x квадрат, аммо дар ҷо бояд бошад ду ҳосила. Чӣ ки мо иҷро кардем, ҳамун чиз. Яъне мешавад ки як тақсими як минуси n квадрат синус квадрат бета, як боги ай n, ай n синуси бета ҳосила. N ҳосила надорад, мебояд мақсад ки n тағйирёбанда, ай синуси бета ҳосилаи синус косинус мешавад, косинуси бета. Хайрат ма бета агар косинуси бо инҷа ду бета се бета мешид, дуто просто пеш мебурам. Ё ки ягон синуси бо ягон чиз дига мешид. Ин ҳосилаи аркаша мо ёфтем. Арк синус мешавад як, ҳамҷа минус надошт. Як чанзе то кардан мора ҷамъи ай чӣ мешавад? Ай чӣ ҳам хел як нул дигар ай синуси и чӣ мешавад? Нигоҳ кунед. Поёниш ҳам мешавад. Як минуси n квадрат синус квадрат тета тани бета. Дар болои дига ай n синус тета бета ҳосила n мегӯяд, ай синуси ӯ, яъне ӯ ҳайд, ай синуси ӯ ҳосила мешавад косинуси анамин чиз. Як бор дига айни дохили бо ҳосила. Тета ҳосилаш нол мешавад, минуси бета ҳосилаш як мешавад. Бета чиз икс ку тағйирёбанда. Минус минус як пайдо мешавад. Фаҳмидед? Ҳамин баробари нол. Ҳамин муодила хеле намебарем. Бояд барем. Ҳар тарафро ба квадрат мебардорем, ҳосил мекунем. N квадрат косинус квадрат бета квадрат дар ин бардорем, ин ариша озод мешавад, як ариша озод мешавад, квадрат дар ин бардорем, x дар мезанем. N квадрат косинус квадрат зарби як мешавад худаш, тарби n квадрат ино ихтисор мешаванд, ино ихтисор мешаванд, ино ихтисор мешаванд. Ин n ин n ихтисор мешавад. И ки тараф меояд, барои ки минус дорад ку. Ино ихтисор мешаванд. Косинус квадрат бета зарби як минуси n квадрат косинус квадрат бета синус квадрат тета тарби бета. Зарб задем, зарб задем. Баробари. Бо ина ба вай. N рафт косинус квадрат чи барои квадрат барои косинус квадрат тета тарби бета зарби як минуси косинус квадрат тета тарби бета n квадрат синус квадрат бета. Чи? Чи? Мо чӣ мекунем ана? Мо чӣ мекунем? Мо бетара гуфтесем. Просто бетара. Бозида ки баробар накунем, бетара гуфтесем. Барои бетара гуфтан, биё худи косинус бетара мекунем. Барои косинус бетара гуфтан иваз мекунем синус квадрат бетара ба як минуси косинус квадрат бета. Аз формулаи нав айнияти аз синус тригонометрӣ. Косинус квадрат бета як оле даро мешавад. Хушу менависед, шумо нигоҳ кунед, ман хато накунам. Косинус квадрат бета минуси l квадрат косинус квадрат бета синус квадрат чи? Тета тарби бета. Дар ҷои синус квадрат тета тарби бета, яъне як минуси косинус квадрат тета тарби бета. Аз яъне аз ин формула истифода буд. Биёед формула менависем. Синус квадрат x ҷамъи косинус квадрат x баробари як. Халса навишма мешид. Яъне синус квадрат x ай гуфтум, мешавад як минус косинус квадрат x. Ҳеҷ мондум. Халса навишем. Киҷо додем? Косинус квадрат баробари иҷа косинус квадрат тета тарби бета минуси косинус квадрат тета тарби бета n квадрат як минуси косинус квадрат бета. Яъне дар ҷои синус бо ба мо ана қавсуро аккурат намекушем. Косинус квадрати бета минуси n квадрат косинус зарби як косинус квадрат бета минус ҳати минус плюси. Ҳатто накардестем? N квадрат косинус квадрат бета косинус квадрат тета тарби бета баробари иҷада косинус квадрат тета тарби бета минуси косинус даст намуда шуд квадрат тета тарби бета Минус n квадрат минус ҳати минус плюси n квадрат. N квадрат косинус квадрат тета тарби бета n квадрат косинус квадрат бета. Ва як зарб мавқеъ аст? Ҳам халақ шумо дидед, ягон ихтисор мешид намешид. Мебинед ку косинус квадрат бета надорем дар пара. N квадрат косинус квадрат бета бо аломати минус. Ай тараф аст. N квадрат Косинус квадрати не, не, бу намешавад. N квадрат косинус квадрат бета косинус квадрат тета тарби бета. Дидем? Ина ин квадрат дорам. Косинус квадрат бета дорам, ин дорам. Ҳардуш плюс аст, ҷамъ кунед, рафт. Чӣ монд? Косинус квадрат бета n квадрат косинус квадрат бета минус чикор мекунем? Бес, бе, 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 бес. Бес додем. Косинус квадрат бета як аъзо, ду аъзо, ина се аъзо, чор аъзо. Биё инора як тараф косинусора косинус. Инҷа n надоштам кати. Охи кани косинус квадрат бета бо. Бо дар куҷо дорем? Cos квадрат n квадрат cos квадрат. Охир аз бача айна айна айна. Ё косинус аз пас мегӯрем. Ма я косинус квадрат бета як минус n квадрат мешавад. Дар оҷа чӣ дорем? Косинус квадрат тета тарҳи бета бо ҳамин косинус квадрат дорем, n квадрат дорем. Аз қабл мегӯем як минус n квадрат. Ҳамхел? Значит, як минус n квадрат чор шудам. Мо косинус квадрат бета, косинус квадрат бета Тақсим. Не, косинус квадрат бета баробари косинус квадрат тета тарҳи бета. Аз ҷавоб мегӯям, ки бета ҳар тараф реша мегирем, косинус бета баробар аст ба тета тарҳи бета. Косинуси квадрат хайо ҳаям тараф реша мегирем, мешавад косинуси бета баробари косинуси тета тарҳи бета. Дета косинус вақт баробар шуд, значит, таҳти чӣ чизе ҳастад, баробаранд унҷо. Бета и тараф меояд, ду бета баробари тета, инҷа бета баробари тета тақсими ду. Ана агар инҷи афтиши ана бета ҳамин хел бошад, вай мешавад. Инҷа савол таги ҳангоми кадом кунҷи афтиши алфа? Қай алфаро ёфтан осон аст. Алфа баробари арк синуси n синуси тета тақсими ду. Бета мешид ку. Намо алфаро муайян кардем. Ҳангоми ҳамли алфа делтамо минимум мешавад. Максимум дар кадом ҳолат мешавад? Максимум нигоҳ кунед. Максимум кадом мушхат гирифта будӣ, ки барои максимум маълум е, ки ай алфа чи ай? Прямо пропорционально нигоҳ кунед. Алфа максималӣ чанд шуда метавонад? 90 градус. Яъне ки нур агар нешид ғалта. Яъне 90 градус шава алфа. Ин максималӣ мешавад. Ик 90 градус ғалта, иҷа предельный угол мешавад. Мақсад предельный бигӯяд. Ин иҷа предельный мегӯяд. Ва бо иҷа мешиканам, мақсад максималӣ мешавад алфа. Дельта, дельта. Фаҳмидед? Ана фикр мекард, ки ДХ мегӯяд вобастагии кунҷи хурдтарини майдонӣ лямбда делтаи минимума ай кунҷи шиканиши призма вобастагии ай тета муайян карда. Хай, энам маълум, энам ҳисоб мекунем, яъне энам бояд бошад, ки эн дар ҳаст, яъне эн по умолчанию гӯё додагиам. Хай, ана вобастагии кунҷи хурдтарин кан делтаи мо, делтаи мо я делта баробари алфа. Алфа чия? Алфа штрих чи? Арксинуси бо ҳамчун алфа. Агар бета ва бета штрих мо баробар ҳастанд, ё аҷо фаҳмед, ки бета ва бета штрих баробар ҳастанд, барое ки мо медонем, ки бета ҷамъи бета штрих баробар аст ба тета. Ҳамхел бета штриха биёбем, ки мешавад тета тарҳи бета, а бедун тета тақсими ду. Значит, бета штрих ҳам мешавад, ки тета тақсими ду, тета тақсими ду ҷамъи тета тақсими ду баробар тета. Бета штрих мо ҳам тета тақсими ду шид ва делта баробар аст. Пас алфа ва алфа штрих ҳам баробаранд. Алфа мешавад хати алфа штрих арк ягон ду алфа ёки ду арк синуси n синуси тета тақсими ду. Ҳамхел бо минуси тета дорем. Ин минуси тета ин тараф биёрем, мешавад. Бо аҳамият дар инҷа идома мекунем. Тета тақсим. Дар инҷа идома мекунем. Делта тарҳи тета дуи, ки дар пеши арксинусҳо ҳаст, яку тараф мебарам, тақсими ду. Фаҳмо? Баробари фақат арксинуси чӣ мон? Арксинуси n синуси тета тақсими ду. Агар арксинуса дурун шавад, ҳамчунин n синус ина ёфтанӣ бошам, аю тараф ҳам аз синус бигирем, аз тараф синус мегирем, яъне синуси делта тарҳи тета тақсими ду баробар аст ба n синуси Фаҳмидем ки Нуриддин? Ана ин формаи, ин ана яке аз формаҳои машҳура. Вобастагии байни делтаи минимум, делта минимум N ва тета. Ин буд масъалаи Б. Масъалаи С-ра ҳам баъд чӣ дагар ҳал мекунем.